салом ҳамватанони азиз, дӯстони гиромӣ, ҷа соли нав ба охир расид. Мо майдони Истиқлол биромада майда тарафи Зарнисор меравем. хоб дар бораи ҳамин боғу дар бораи ҳамин зебогиҳои душанбе ман чӣ гуфтаниям? ҳамин шаб бовар кунед аҷоибот шуд. ай ними Тоҷикистон мардум омадагӣ будин, аммо хеле дар пробкаву дар чӣ рӯз карда будем, одам бисёр буд. хайна нисфи шав шудагӣ ай майда сини хона меравем. бовар кунед душанбе аҷоибот шаҳри хушрӯ шудагӣ аст. ҳамин равшаниҳо, ҳамин чароғҳо, ҳамин дизайни душанбе аз чанд шаҳрҳои дунё фарқ мекунад. хоб ина ман худам хай ӯзбекистон рафтагӣ ҳастам, Туркия як ними шаҳроша гашта будам ман: Истанбул, Измир, Анталия, Бодрум, Анқара. ана Дубай рафтагӣ будам ман, 9 моҳ дар Дубай будам, 8 моҳ дар Туркия. хоб Тоҷикистони мо дизайнаш хеле фарқкунанда аст аз ҳамин шаҳрҳо. дизайни Тоҷикистон ранги ва ё ранги Дубай агар бой набоша, дар Дубай ҳама хонаҳо шишагӣ, чоркунҷа. хоб хай беҳтарин шаҳр аст, шаҳри хушрӯ аст, вале душанбеи моям дар пеши ана ҳамин шаҳрҳои бузургу шаҳрҳои фасон кам нест. ман ба боварӣ гуфта метавонам, ки кадом турист, кадом шаҳрванди хориҷие ки ҳамин Тоҷикистон мебиёяд, ин шаҳри душанбеи азизи мо мебиёяд, ҳайрон мешавад аз зебогии шаҳри мо. воқеан фарқкунанда ҳаст. ва нисбати мардуми худмон чӣ гуфтанӣ ҳастум? Мардуми мо ҳам рӯз ба рӯз одобу фарҳангу ана тарзи шаҳрнишинишон фарқ карда истодааст. ана бачаҳои ёш, ҷавонои мо забони англисӣ ёд гирифта истодаанд. кадом туристое ки мебиёянд, аз мардуми мо розиянд. мардуми мо меҳмоннавоз, мардуми зебо, тоза, озода. хай худтон медонед ки форсу тоҷик аз аввал миллати таърихдор, ватандӯстдор, мардумдӯстдор, ба ягон кас душманӣ намекунад. ана дастархондор. бо ошхонаи мо ошхонаи хуб аст, таомҳои болаззат дорем, тоза ҳастем. ина худтон дар интернету дар дигар ҷойҳо мебинед ки чӣ хел мардуми Ҳиндустон, Бангладеш, бисёр мардумои Африка. хоб боз баъзе давлатҳои пешрафтаам мебинед ки чӣ хел ифлос ҳастанд, чалфас аст. чалфасу ифлосшон бисёртар аст, мо ҳамаи онҳо дар назар надорем. ҳамин гуна видеоҳо шукри худо дар дигар шабакаҳо масхара кунанду моя ханданд, мо намебинем. мардуми тоҷики моя ягон кас дар ҳамин бора нахандидааст. хай аз баъзе бачаҳое ки забона намедонанд, онҳоя масхара мекунанд, ягон гап мекунанд, не ки ҳеҷ кас нагуфтааст ки тоҷик чалфас аст, тоҷик дасти нашуштаро худ мехӯрад ё ки рӯш чиркинай, либосош чиркинай. шукри худо бачаҳои тоҷики мо, занҳо, духтаро ҳама беҳтарин инсонҳо ҳастанд. ба ҳамин хотир ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? ман дар ҳамин шабакаи худ фақат зебогиҳои кишварро мехоҳам ки муаррифӣ кунам. туристҳо биёянд, мардуми хориҷӣ биёянд, кишвари моя тамошо кунанд, бинанд ва як маблағе, як пулу як пешравӣ дар кишвари мо шавад. кишвари мо зебогиҳо бисёр дорад. ва ман аз мардум чӣ талаб мекунам? ман мехоҳам ки бачаҳо шумо тозагӣ, озодагии ҳамин шаҳрро нигоҳ кунед. дар куҷое ки зиндагӣ намекунед, чӣ Кӯлоб аст, Бадахшон аст, Хуҷанд, Ҳисор, Душанбе, ҳар куҷое ки набошад, илтимос тоза бошед. дар назди туристҳо, дар назди мардуми меҳмон беадабӣ накунед. обрӯи миллати моя дар ҳар куҷое ки ҳастем бардорем ба шумо. дар дигар давлатҳо ҳам беадабӣ, ин корҳо ба мо намезебад. чунки мо дар як вақте ҳастем ки қариб ҳама ҳамин мардуми кишвар, ҷавоно, варзишгаро, ҳамино парчамбардори кишвари мо ҳастанд. ҳамино кӯшиш карда истодаанд ки кишвар ягар тараққӣ кунад,
агар номи тоҷик баланд шавад дар UFC, дар дигар барномаҳо худтон мебинед ки ҷавонои тоҷик чӣ хел пешрафт карда истоданд, дар озмуни қориҳо ҳам ҷо гирифта истоданд. мо дидем мардуми мо аз ягон чӣ кам нестанд, дар ҳама самт тоҷик метавонад пешравӣ кунад. Чӣ вай озмуни қориҳо ҳаст, чӣ варзиш аст, чӣ сурудхонӣ аст, чӣ ягон ихтироот аст, ҳамин тоҷика камтар бардорте, камтар спонсорӣ, камтар як дастгирӣ кунӣ, дар ҳама самт пешрафт мешавад. ана барои ҳамин ман ба боварӣ гуфта метавонам ки тоҷикистони мо дар ҳамин 10 ё 15 соли оянда метавонад аз ҷиҳати туризм, аз ҷиҳати зебогӣ, аз ҷиҳати бизнес на танҳо дар ҳамин минтақа, дар ҷаҳон метавонад комёб шавад. чунки дар ҳамин 3-4 соли ҷанги шаҳрвандӣ хела тоҷикистон шикаст хӯрдагӣ аст, хела қафо задагӣ аст. шояд ҷавоное ки хабар надоранд, баъзе кӯдакҳо ҳастанд ки ҳоли аз ин чизо бехабаранд, хела ҳамин шикасту қафозадагӣ аз ҳисоби ана ҳамон ҷанги шаҳрвандӣ буд. ана ҳозе ки ин қадар пешравӣ шуда истодааст, ҳамаш баракати ана ҳамин тинҷиву амонӣ аст. ба қадри ин тинҷӣ, ба қадри амонӣ расидан дар кор, ин неъмати худованд аст. ҳар касе ки неъмати худованда поймол мекунад, ба ҳамон неъмат зор мешавад. ӯ чӣ тинҷӣ бошад, чӣ табиати зебо бошад, чӣ борону барфу дигару дигар, бояд ба қадри ҳамаи ҳамин расидан дар кор, дуо кардан дар кор. пешравӣ ба 1-2 нафар намешавад. Бояд мо ҳама камари ҳиммат бандему дар фикри пешравӣ бошем, ба якдигар бахилӣ накунем, якдигара дӯст дорем, ба якдигар меҳрубон бошем. дар давлатҳои ғарибӣ дасти якдигара гирему якдигара ба шата назанем. дар пешравии якдигар хурсанд шавем, дар мусибати якдигар ғамгин бар баробар. ҳама бояд ҳамин хел бошад. шумо як назар кунед, чӣ хел бисёр давлатҳое ки камбудишон бисёр, давлатҳое ҳастанд ки тинҷ нест, ҷанг, ҳар рӯз ҷанг, одамкушӣ, одамхӯрӣ, гӯшинагӣ. мо аз хела кишварҳо болоем бачаҳо, аз хела мардум болоем. мо фақат аз худ мо болоя нигоҳ накунем, аз худ мо поёная нигоҳ кунем, худмона ба онҳо муқоиса кунем. боқӣ дар паноҳи худо бошед. агар видеои мо ба шумо писанд омада бошад, видеоҳои мо агар камеам фикр кунед ки дар фикри пешравӣ ҳастем, мо ҳам дар фикри ягон кори хуб ҳастем, мо як кам дастгирии шумо чӣ аст? ҳамин лайк, видеоя тамошо кардан, як комментарияи хуб навиштан ва дар ҳаққи мо дуо гуфтан. мо аз шумо на пул мехоҳем, на ягон чизи дигар. худованд нигаҳбонтон бошад. бигзор ки ин соли 2026 як соле шавад ки ҳамаи шумо хушу хурсанд бошед. чӣ орзуӣ доред? ҷомаи амон.